Баланд ва тарҳи муосир бунёд карда шудааст. Барои таъмини кормандони ин ниҳод бо манзили зист дар бино 7 хонаи истиқоматӣ бо тамоми шароити зист муҳайё карда шудааст, ки ин аз таваҷҷуҳу ғамхории сарвари давлат ба кормандони ин соҳа шаҳодат медиҳад. Иншоот ҳамчунин дорои маҷлисгоҳ, китобхона, ошхона, ҳаммом ва толори варзиш мебошад. Ҳуҷраҳои дохили бино дар фасли сармо тариқи системаи гармидиҳии мустақили ангиштӣ гарм нигоҳ дошта мешавад. Саҳни иншоот пурра чароғон буда, барои таъмини зебоӣ дар ин мавзеъ гулу дарахтони сояафкан шинонида шудааст. Бинои хуштарҳу замонавӣ дар арафаи 30-умин солгарди қабули Конститутсияи Ҷумҳурии Тоҷикистон беҳтарин туҳфаи ҳукумати кишвар ба кормандони ин ниҳод ба шумор меравад. Мо ҷавобан ба ин ғамхориҳою дастгириҳои сарвари давлат кӯшиш менамоем, ки дар фаъолияти хизматӣ амнияти миллиро дар кишвар таъмин намоем. Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ҳангоми шиносоӣ бо ҳуҷраҳои корӣ ва дигар шароити фароҳамшуда аз кормандони ин ниҳод даъват намуданд, ки бо истифода аз чунин имкони беҳтарини кору фаъолият ба нафъи давлату миллат содиқонаву софдилона хизмат намоянд. Дирӯз ҳамчунин дар назди литсей-интернати шаҳри Турсунзода Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон, Пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва Раиси Маҷлиси Миллии Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон, Раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустам Эмомалӣ бинои иловагии таълимии хобгоҳ, китобхона, майдончаи варзишӣ, меҳмонхона, маҷлисгоҳ, ошхона ва бунгоҳи тиббиро ифтитоҳ намуданд. Дар ҳамин ҷо Пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон инчунин дар маҷмӯъ 6 иншооти дигари соҳаи маорифро дар минтақаҳои гуногуни шаҳри Турсунзода ба таври маҷозӣ мавриди баҳрабардорӣ қарор доданд. 17 октябр Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон, Пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва Раиси Маҷлиси Миллии Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон, Раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ дар назди литсей-интернати шаҳри Турсунзода як қатор иншоот, аз ҷумла бинои иловагии таълимӣ, хобгоҳ, китобхона, майдончаи варзишӣ, меҳмонхона, маҷлисгоҳ, ошхона ва бунгоҳи тиббиро ифтитоҳ намуданд. Иншооти мазкур дар заминаи таваҷҷӯҳи доимии роҳбари давлат барои дар шароити мусоид ба таҳсил фаро гирифтани хонандагон сохта шудаанд. Имрӯз бо қадами файзбори асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, Пешвои миллат, Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бинои наву замонавии муассисаи давлатии таълимии литсей-интернат мавриди баҳрабардорӣ қарор гирифт, ки боиси хушҳолии мо гардид. Мо аҳли соҳаи маорифи шаҳри Турсунзода бо дарки масъулияти баланд вобаста ба беҳтар намудану сатҳи сифати раванди таълиму тарбия дар муассисаҳои таълимӣ аз тамоми имконоти мавҷуда бо самар истифода менамоем. Ваъда медиҳем, ки оянда мутахассисони соҳибкасбро дар роҳи рушду пешрафти кишвари азиз тарбия менамоем. Бинои иловагии таълимӣ тарҳи замонавӣ дорад ва дар 8 синфхона муҷаҳҳаз бо аёниятҳои хониш барои 240 хонанда имкони омӯзиши илмҳои муосир фароҳам оварда шудааст. Ман иштирокчии озмуни ҷумҳуриявии «Фурӯғи субҳи донои китоб аст» буда, аз рӯи номинатсияи адабиёти муосири тоҷик иштирок намудам ва дар даври минтақавӣ ҷойи сеюмро ишғол намудам. Айни ҳол барои аз даври ҷумҳуриявӣ гузаштан бисёр кӯшишу талоши зиёде карда истодаам. Фурӯғи субҳи доноӣ ин баҳори маънавии мову шумост. Аз ин рӯ ман ба шумо ваъда медиҳам, бобоҷони азизам, дар оянда ҳар яки мо номбардор ва парчамбардори ватани худ гардида, фарзанди арзандаи халқу диёри худ мешавем. Раванди таҳсил дар кабинетҳои фаннӣ бо истифода аз 40 компютери пайваст бо шабакаи байналмилалии интернет ба омӯзиши бештари илмҳои дақиқ мусоидат менамояд. Бинои хобгоҳ бо риояи меъёрҳои сохтмонӣ бунёд шуда, дорои 48 ҳуҷраи барҳаво бо 400 рахти хоб мебошад. Хобгоҳ бо шароити мусоид барои бо ҷои хоб таъмин намудани хонандагони дурдаст, аз ҷумла шаҳри Ҳисор ва ноҳияи Шаҳри Нав пешбинӣ шудааст. Маҷлисгоҳи литсей-интернати шаҳри Турсунзода бо 140 ҷои нишаст ва ошхона бо 200 ҷои нишаст сохта шудааст. Раванди таҳсил аз ҷониби 50 нафар омӯзгори соҳибтахассус ба зиёда аз 1000 хонанда бо забонҳои тоҷикӣ ва русӣ ба роҳ монда шудааст. Ба ин ҳама ғамхориҳо ваъда медиҳем, ки хонандагонро дар рӯҳияи ватандӯстӣ, хештаншиносӣ тарбия намуда, саҳми арзандаи худро барои сулҳу ободии ватани азизамон гузошта бошем. Китобхонаи электронии пайваст бо шабакаи байналмилалии интернет метавонад барои дастрасии таълимгирандагон ба маълумоти зарурӣ мусоидат намояд. Иловатан, хоҳишмандон имкони истифода аз 1600 номгӯи адабиётро доранд. Агар ба таъриху тамаддуни халқи тоҷик бо дидаи таҳқиқ назар афканем, мебинем, ки аз азал ба китобу китобдорӣ таваҷҷӯҳи хосае бахшиданд. Дар воқеъ, китоб дар радифи зан-модар бузургтарин муқаддасот ба шумор меравад. Ман фахр аз он мекунам, ки зодаи Тоҷикистон ҳастам. Манам тоҷик, ғурурам тоҷикона, зи сосониву сомонам нишона. Аз он фахрам, ки бозубанди Рустам бувад дар бозуи ман ҷовидона. Вақтҳои холигии хонандагон бо машғулиятҳои варзишӣ дар шароити сатҳи баланд сурат мегирад. Муборак шава майдони варзишӣ. Раҳмат. Синфҳо чанд ҳастед? Футболро нағз мебинед? Ҳозир бозиҳои футбол байни бонувонам дар ҷумҳурии Рус карда истодааст. Инҷо машқ кардан, иштирок кардан дар Бунёди майдончаи варзишӣ метавонад дар тарғиби ташаккули тарзи ҳаёти солим ва ҷалби хонандагон ба бозиҳои волейбол ва футбол нақши муассир гузорад. Таъсиси бунгоҳи тиббӣ ва фаъолияти шабонарӯзии кормандони соҳа фаврияти муоина ва кӯмаки аввалияи тиббӣ ба хонандагонро таъмин месозад. Волидоне ки ба хотири шиносоӣ аз ҷараёни таҳсил ва огоҳ будан аз сатҳи донишу малакаи фарзандони худ ба литсейи интернат ташриф меоранд, метавонанд аз хизматрасонии сатҳи баланд дар меҳмонхонаи назди муассиса истифода намоянд. Пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон шароити таҳсил ва будубош дар литсейи интернати шаҳри Турсунзодаро дар сатҳи баланд арзёбӣ намуда, аз хонандагон омӯзиши илму ҳунар ва аз омӯзгорон омода кардани кадрҳои ҷавобгӯ ба талаботи бозори меҳнатро тақозо намуданд. Иншооти мазкур, ки бо иштироки пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар назди литсейи интернати шаҳри Турсунзода ифтитоҳ карда шуд, ба таъсиси 14 ҷойи нави корӣ замина фароҳам овард. Дар ҳамин ҷо Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар шаҳри Турсунзода 4 мактаби таҳсилоти миёнаи умумӣ ва 2 муассисаи томактабии хусусиро ба таври маҷозӣ мавриди баҳрабардорӣ қарор доданд. Танҳо ҳамин рӯз дар шаҳри Турсунзода дар 5 муассисаи таҳсилоти миёнаи умумӣ барои 3500 хонанда дар 2 баст ва дар 3 муассисаи нави томактабӣ барои 650 кӯдак шароити муосири таълиму тарбия ба истифода дода шуд. Иттилоъ дода шуд, ки барои фарогирии ҳарчи бештари кӯдакон ба таълиму тарбияи томактабӣ дар шаҳр сохтмони боз 8 муассисаи томактабӣ барои 1200 кӯдак идома дорад. Дар деҳоти Қаратоғи деҳаи Зарнисори шаҳри Турсунзода бинои дуошёнаи иловагии муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 103 ифтитоҳ гардид. Бинои иловагӣ иборат аз 8 синфхона барои 384 хонанда дар 2 баст бо харҷи беш аз 3 455 000 сомонӣ бунёд гардидааст. Дар деҳаи Неъматбачаи деҳоти Регари шаҳри Турсунзода бинои иловагии дуошёнаи муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 54 мавриди баҳрабардорӣ қарор дода шуд. Муассисаи мазкур аз 14 синфхонаи барҳаво, китобхона, ҳуҷраи омӯзгорон ва дигар иншооти ёрирасон иборат буда, бо саҳми сокинону соҳибкорони маҳаллӣ бунёд шудааст. Дар муассисаи тозабунёд барои 240 хонанда дар 2 баст шароиту имконоти муосири таълиму тарбия фароҳам оварда шудааст. Дар деҳаи Меҳргони деҳоти 10-солагии Истиқлолият бинои иловагии муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 80, ки барои 450 хонанда дар 2 баст пешбинӣ шудааст, мавриди истифода қарор дода шуд. Бинои тозабунёд аз 2 ошёна ва 8 синфхонаи таълимӣ иборат буда, аз ҷониби соҳибкорони маҳаллӣ ва аҳолии деҳа бунёд карда шудааст. Дар деҳаи Шодиёнаи деҳоти Регари шаҳри Турсунзода бинои иловагии навбунёди муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 68 мавриди истифода қарор дода шуд. Иншоот аз ҷониби соҳибкори ватанӣ Ҷурабек Муҳибов бунёд гардидааст. Мактаби навбунёд дуошёна буда, аз 16 синфхона, аз ҷумла синфхонаҳои компютерӣ, физика, химия, забони англисӣ, китобхона ва 7 ҳуҷраи корӣ, ки ҳамагӣ бо аёниятҳои дарсиву корӣ муҷаҳҳаз гардидаанд, иборат мебошад. Дар бинои навтаъсис барои 1000 хонанда дар 2 баст шароити хуби таълиму тарбия фароҳам оварда шудааст. Бо ҷонибдорӣ аз сиёсати созанда ва бунёдкоронаи пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон соҳибкорони шаҳри Турсунзода азм доранд, ки чунин тадбирҳои бунёдкориро дар дигар деҳаҳо низ идома диҳанд. Дар кӯчаи Охунбобоеви шаҳри Турсунзода бинои нави муассисаи таҳсилоти томактабии Лола мавриди истифода қарор гирифт. Ин муассисаи наву зебои муосир бо маблағи 1 миллион сомонӣ аз ҷониби соҳибкори маҳаллӣ бунёд гардид. Ҳамакнун дар ин ҷо 200 кӯдак ба таълиму тарбияи томактабӣ фаро гирифта мешаванд. Ба ин хотир 8 мураббии кордону бо таҷриба ба кор ҷалб гардиданд. Дар деҳаи Иттифоқи деҳоти Регари шаҳри Турсунзода бинои нави муассисаи таҳсилоти томактабии Гулсум ба истифода дода шуд. Дар муассисаи 180 нафар кӯдак ба таълиму тарбия фаро гирифта мешаванд. Барои тарбияи онҳо 7 нафар мураббиёни соҳибмалака ба кор ҷалб гардиданд. Муассисаи таҳсилоти томактабии Гулсум аз ҷониби соҳибкори маҳаллӣ Атохоҷа Лутфулло Баракатулло бо маблағи 4 миллиону 730 ҳазор сомонӣ сохта шудааст. Дар деҳаи Неъматбачаи ҷамоати деҳоти Регари шаҳри Турсунзода бинои иловагии муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 54 мавриди баҳрабардорӣ қарор дода шуд. Муассисаи мазкур дар масоҳати 3000 метри мураббаъ бунёд гардида, аз ду ошёна, 14 синфхонаи барҳаво, китобхона, ҳуҷраи омӯзгорон ва дигар иншооти ёрирасон иборат мебошад. Синфхонаҳои фаннӣ бо дастгоҳу аёниятҳои таълимӣ муҷаҳҳаз шуда, барои хонандагон шароити муосири илмомӯзӣ муҳайё гардидааст. Бо дастгирии асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон, аҳолии деҳаи Неъматбача як муассисаи замонавӣ сохта ба истифода қарор доданд. Мо, омӯзгорони муассиса, миннатдории худро ба асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон мерасонем, ки барои мо омӯзгорони деҳаи Неъматбача чун як муассисаи хуштарзу замонавӣ сохта ба истифода доданд. Муассисаи нави таълимӣ бо ҷонибдорӣ аз сиёсати маорифпарваронаи президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон, пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба истиқболи ҷашни умумимиллии 35-солагии истиқлоли давлатии Ҷумҳурии Тоҷикистон бо саҳми сокинону соҳибкорони маҳаллӣ бунёд гардидааст. Боиси хушнудист, ки имрӯз барои ҳар як хонандаи муассисаи таълимии рақами 54 шаҳри Турсунзода рӯзи хотирмон ва фаромӯшнашаванда мебошад. Зеро ин орзуи деринтизори мо толибилмон буд, ки дар чунин синфхонаҳои таълимии муҷаҳҳаз бо лавозимоти замонавӣ таълими таҳсил намоем. Зикр кардан ба маврид аст, ки собиқ хатмкунандагони муассисаи таълимии мазкур баъд аз хатми синфи нӯҳ ба муассисаҳои таълимии дигар мерафтанд, ки дурии роҳ барои идомаи таҳсили онҳо монеа эҷод мекард. Дар муассисаи тозабунёд 240 ҷойи нишаст барои ду бас пешбинӣ гардида, муосиртарин шароиту имконоти таълиму тарбия фароҳам оварда шудааст. Минбаъд хонандагон дар шароити хуб ба омӯзиши илм машғул шуда, аз имкониятҳои муосири таълимӣ баҳравар мегарданд. Ман Нурова Фотима, хонандаи синфи 10 мебошам. Имрӯз боиси ифтихор ва сарфарозии мо, хонандагони муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 54 шаҳри Турсунзода мебошад. Инчунин як бинои хушрӯу замонавӣ бо тамоми шароитҳо сохта мавриди истифода қарор дода шуд. Миннатдории ҳешро ба пешвои муаззами миллат изҳор медорем, зеро дар ин маскани илму дониш барои мо хонандагон шароитро муҳайё карданд. Ба далели норасоии ҷойҳои нишаст дар муассисаи таълимии ҳудуди деҳаи Неъматбачаи ҷамоати деҳоти Регар қаблан хонандагон бештар 4 километр роҳро тай карда дар муассисаи таълимии дигар деҳа таҳсил менамуданд. Бо мавриди истифода қарор гирифтани муассисаи нави таълимӣ мушкилоти норасоии ҷойҳои нишаст бартараф гардида ва минбаъд хонандагони деҳаи мазкур дар шароити хубу муосир таълим таҳсилро идома медиҳанд. Ҷони беканори ман туӣ. Насими бӯи ҷони ман туӣ. Ман аз туям, туӣ барои ман. Ватан, ватан, ватан. Ман аз туям, туӣ барои ман. Ватан, ватан, ватан. Туӣ саодату дар он манам. Туӣ бақои ошиён манам. Туӣ насими обу дон манам. Туӣ чун ҷони тозаи ватан. Ватан, ватан, ватан. Туӣ чун ҷони тозаи ватан. Ватан, ватан, ватан. Биҳишти рӯзгори ман туӣ. Ба зиндагӣ баҳори ман туӣ. Замини ифтихори ман туӣ. Зи ту ки санги ман шарора зад. Ватан, ватан, ватан. Зи ту ки санги ман шарора зад. Ватан, ватан, ватан. Азизи баҳри ман чу модарам. Чу шаъни мардуми диловарам. Фидои ӯ, фидои ӯ сарам. Ту шери ӯ, ту сарҳади сухан. Ватан, ватан, ватан. Ту шери ӯ, ту сарҳади сухан. Ватан, ватан, ватан. Ту шери ӯ, ту сарҳади сухан. Ватан, ватан, ватан. 17 октябр дар доираи сиёсати ободкорона ва маорифпарваронаи Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон, Пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар деҳаи Шодиёнаи деҳоти Регари шаҳри Турсунзода бинои иловагии навбунёди муассисаи таҳсилоти миёнаи умумӣ рақами 68 мавриди истифода қарор дода шуд. Бинои нави муассиса ба истиқболи сазовори ҷашни муқаддаси 35-солагии истиқлоли давлатӣ аз ҷониби соҳибкори деҳаи мазкур Ҷурабек Муҳибов бо сифати баланд бунёд гардида, дар он тамоми шароити мутобиқ ба замони муосир фароҳам оварда шудааст. Масоҳати зери сохтумон 0,95 метри мураббаъро ташкил медиҳад. Дар партави иқдомҳои созандаи Пешвои миллат муҳтарам ҷаноби олӣ Эмомалӣ Раҳмон як мактаби замонавӣ дар деҳамон, ки шароитҳоро бисёр муҳайё карда буданд, аз ҳамин фурсат истифода бурда, шароитҳои ҳозира замон қити мактаба сохтем, додем мана барои талабаҳо, барои мардими деҳа, барои амина додем. Мо рости гап, вақте ки ин мактаби мо сохтем, як муаллим надоштем. Тамоми муаллимҳо ай худмон, духтуро ай худмон, ҳама ҳами дастовардҳое ки мо дорем дар республика, чӣ сохтмону чӣ ободии пешравӣ, ҳамаш ба шарофати истиқлолияти давлатии Ҷумҳурии Тоҷикистон бо ба сиёсати хирадмандонаи Пешвои миллат. Мактаби навбунёд дуошёна буда, аз 16 синфхона, аз ҷумла синфхонаҳои компютерӣ, физика, химия, забони англисӣ, китобхона ва 7 ҳуҷраи корӣ, ки ҳамагӣ бо аёниятҳои дарсиву корӣ муҷаҳҳаз гардидаанд, иборат мебошад. Дар бинои навтаъсис барои 1000 хонанда дар ду баст шароити хуби таълиму тарбия фароҳам оварда шудааст. Мо хонандагон миннатдории худро ба Пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон баён менамоем. Дар доираи корҳои созандагӣ ва муносибати сазовору истиқбол гирифтани 35-солагии истиқлолияти давлатии Ҷумҳурии Тоҷикистон дар деҳаи мо бинои навбунёди муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 68 ба фаъолият оғоз кард. Мо хонандагон аз ин таваҷҷӯҳ ва ғамхориҳои падаронаи Пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон рӯҳу илҳоми тоза гирифта, худро дар ҳифзу тартиботи ҷамъиятӣ ва ободии он масъул ва вазифадор меҳисобем. Кӯшиш менамоем, ки бо дониш ва ҷаҳонбинии васеъ дар озмуну олимпиадаҳои сатҳи ҷумҳуриявӣ ва байналмилалӣ иштирок намуда, бо гирифтани ҷойҳои сазовор давлату миллати худро муаррифӣ намоем. Мо ҷавонон шукрона аз он мекунем, ки дар ватани орому осуда, дар фазои тинҷу ором Зери парчами соҳибистиқлолӣ Тоҷикистони азиз зиндагӣ мекунем. Мо насли хушбахт ҳастем, ки пешвои маҳбуби халқ, Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ҳамеша ба мо таваҷҷӯҳ зоҳир менамоянд. Барои хониши хубу босифати мо ҳамаи имкониятҳоро фароҳам меоварад. Ба фаъолият оғоз кардани бинои нави мактаби мо дар ҳошияи сиёсати маорифпарваронаи пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон гувоҳи ин гуфтаҳост. Ин дастгириҳову ғамхориҳо моро водор ва вазифадор менамояд, ки аз таҳти дил омӯзем, забонҳои хориҷиро аз бар намоем, бо технологияи муосир кор карда тавонем, бо таърихи ниёгони худро донем, ватан модари худро дӯст дорем ва муқаддасоти миллӣ арҷ гузорем. Тавре иттилоъ дода шуд, дар рафти сохтумони иншоот 100 сокини маҳаллӣ бо кори муваққатӣ ҷалб гардида буд. Омӯзгорон, хонандагон ва сокинони деҳа аз ифтитоҳи бинои нави муассиса изҳори хурсандӣ намуда, ҷавобан ба ин ғамхориҳо масъулияти худро дар таълиму тарбияи насли наврас, ҳифзи тартиботи ҷамъиятӣ ва дасти созанда доштан дар татбиқи ҳадафҳои наҷиби ҳукумати кишвар дучанд арзёбӣ карданд. Мо омӯзгорони ҷавони даврони истиқлол ҷавобан ба ин ғамхориҳо пайваста кӯшиш мекунем, ки дар самти сиёсати дурнигарона ва маорифпарваронаи пешвои миллат аз тамоми имкониятҳои мавҷуда истифода бурда, баҳри баланд бардоштани сатҳи сифати дониши хонандагон, омода намудани мутахассисони баландихтисос ва тарбия намудани насли наврас дар рӯҳияи ватандӯстию хештаншиносӣ ва арҷ гузоштан ба муқаддасоти миллӣ саҳми арзандаи худро гузорем. Ин ҳама дастовардҳо самараи истиқлолият, тинҷию амонӣ аз сиёсати ваҳдатофари пешвои миллат мебошад. Имрӯз хурсандии аҳли деҳа, омӯзгорон, хонандагони ин даргоҳ ҳадду канор надорад, чунки соҳиби бинои нави таълимии хуштару замонавӣ шуданд. Сокинони деҳа ба хубӣ медонанд, ки ба ҳар куҷои қудуми мубораки ҷаноби олӣ пешвои миллат расид, он ҷо ба гулистон табдил меёбад. Аз ҷумла деҳаи мо низ. Аз фурсати муносиб истифода бурда, миннатдории худ ва маъруфчиёни шаҳри Турсунзодаро барои дастгириҳои пайвастаи пешвои миллат, барои рушду нумӯи соҳаи маориф, ки пайваста амалӣ мешаванд, мерасонем. Изҳор карда шуд, ки имкониятҳо ва шароити фароҳам гардида ба шарофати истиқлоли давлатӣ, амну суботи сартосарӣ ва ҳамбастагии мардум ба даст омадаанд ва мутаносибан ҳамаи ин моро водор менамояд, ки ба қадри ин неъматҳо бирасем ва дар пойдории онҳо худро масъул ва вазифадор ҳисобем. Дар деҳаи Меҳргони ҷамоати деҳоти даҳсолагии истиқлолият бинои иловагии муассисаи таҳсилоти миёнаи умумӣ рақами 80, ки барои 450 нафар хонанда дар ду баҳс пешбинӣ шудааст, мавриди истифода қарор дода шуд. Иншооти мазкур ба истиқболи ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатӣ сохта шудааст. Бинои тозабунёд аз ду ошёна ва 8 синфхонаи таълимӣ иборат буда, аз ҷониби соҳибкорони маҳаллӣ ва аҳолии деҳа бунёд шудааст. Корҳои сохтмонӣ дар ин муассисаи таълимӣ соли 2022 оғоз гардида, дар муҳлати муайянгардида бо сатҳу сифати баланд бо истифода аз масолеҳи сохтмонӣ бо сифати маҳаллӣ сохта шуд. Мо хонандагони муассисаи таҳсилоти умумии рақами 80 миннатдории самимонаи худро ба пешвои одилу ғамхор мерасонем, зеро ки онҳо ҳамеша мо хонандагонро дастгирӣ мекунанд, то ба қуллаҳои баланди илмӣ бирасем. Мо хонандагон ҷавоб ба ин ғамхориҳои пешвои миллат кӯшиш менамоем бо баҳои хубу аъло таҳсил намоем ва дар оянда номбардори модарватани хеш гардем. Мавриди зикр аст, ки дастгириҳои давлатӣ нисбат ба соҳибкорон, алалхусус пешниҳоди имтиёзҳо ва татбиқи барномаҳои шарикии давлат бо бахши хусусӣ соҳибкоронро барои саҳмгузорӣ дар ободии ватан дилгарм намудааст. Акнун баъди ифтитоҳи муассисаи нав ва муҷаҳҳаз бо тамоми лавозимоти хониш, мушкилоти чандинсолаи бошандагони деҳаи Меҳргон бартараф шуд. Мо сокинони деҳаи Меҳргони шаҳри Турсунзода миннатдоргии худро ба пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон баён менамоем, ки барои фарзандони мо чунин муассисаи барҳавои замонавӣ сохта ба истифода доданд, то ин ки фарзандони мо дар ин ҷо таҳсили илм намоянд ва дониши мукаммал гирифта дар оянда ҳар яки онҳо мутахассиси хуби соҳаи худ шаванду номбардори миллату давлат шаванд. Мо шукр аз тинҷию оромии давлат мекунем, шукр аз пешвои миллати худ мекунем. Аҳли маорифи шаҳри Турсунзода ба сарвару роҳнамои худ ҷиҳати дастгирии ҳамешагии кормандони илму маориф ва муҳайё сохтани шароити хуби зиндагӣ изҳори сипос намуданд. Мо омӯзгорони ин деҳа хурсанд аз он ҳастем, ки соҳиби чунин муассисаи зебову барҳаво гаштем. Аз ин иқдомҳои неки ҷаноби олӣ мо омӯзгорон миннатдор ҳастем. Хушбахт аз онам, ки имрӯз дар ҷамоати деҳоти даҳсолагии истиқлолият боз як муассисаи наву замонавӣ сохта ба истифода дода шуд. Маҳз дастгириҳои пешвои муаззами миллат аст, ки ҳамасола барои мо хонандагон муассисаҳои нав ба нави замонавӣ сохта ба истифода дода мешаванд. Инчунин баргузории озмунҳои ҷумҳуриявии фурӯғи субҳи доноӣ китоб аст, илм фурӯғи маърифат, тоҷикон оинаи таърихи миллат, маърифати ҳуқуқи далели инҳоянд. Таъкид кардан ба маврид аст, ки дар замони соҳибистиқлолии кишвар бо таваҷҷӯҳ ва дастгириҳои пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон барои рушди соҳаи маориф биноҳои наву замонавии дорои шароити муосир бунёд шудааст ва ин тадбир ба боз ҳам беҳтар шудани сифати таълиму тарбия дар муассисаҳои таълимӣ мусоидат менамояд. Сипосгузории худро ба асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон мерасонем, ки барои мо толибилмон чунин шароитҳои замонавиро фароҳам оварданд ва ҷавобан ба ин ғамхориҳои падаронаи пешвои муаззами миллат ваъда медиҳем, ки муассисаи мазкурро бо баҳои хубу аъло хатм карда номбардори ватани азизи худ бошем. Насли истиқлолу сулҳу ваҳдатем, пайравони пешвои миллатем, соҳиби истиқлолу соҳиби давлатем, пайравони пешвои миллатем. Дар доираи тадбирҳои ободонӣ гирду атрофи бинои муассиса бо шинонидани дарахтони сояафкан ва сабзкорӣ зебову назаррабо гардидааст. Бо ҷонибдорӣ аз сиёсати созанда ва бунёдкоронаи пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон соҳибкорони шаҳри Турсунзода азм доранд, ки чунин тадбирҳои бунёдкориро дар дигар деҳаҳо ба анҷом расонанд. Баҳороне мо як умр. عشقم دردم تو سوز و رازی من به تو حقیر و دیده گریانم ای وطن با تو می‌فخرم دیارم تاجیکستانم ملتی آوازه دارم تاجیکستانم تا که خونم در بدن باشد وفاداریم سر به پایت می‌گذارم تاجیکستانم. بهارم تاجیکستانم مهربان و جانثارم تاجیکستانم با تو می‌فخرم دیارم تاجیکستانم ملتی آوازه دارم تاجیکستانم تا که خونم در بدن باشد وفا در دل سر به پایت می‌گذارم تاجیکستانم. Дар ҷамоати деҳоти Қаратоғи деҳаи Зарнисори шаҳри Турсунзода бинои дуошёнаи иловагии муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 103 ифтитоҳ гардид. Иншоот дар асоси татбиқи сиёсати маорифпарваронаи Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон, Пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар доираи иқдомҳои бунёдкорӣ ҷиҳати истиқболи шоиста аз ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатии Ҷумҳурии Тоҷикистон сохта шудааст. Бинои дуошёнаи иловагӣ иборат аз 8 синфхона барои 384 хонанда дар ду баст бо харҷи беш аз 3 миллиону 455 ҳазор сомонӣ сохта шудааст. Корҳои сохтмонӣ дар бинои иловагии муассисаи таълимӣ моҳи августи соли 2022 оғоз гардида, бо сифати баланд мавриди баҳрабардорӣ қарор дода шуд. Синфхонаҳо бо таҷҳизоту лавозимот ва аёниятҳои хониш таъмин шуда, дар он шароити хуби таълимӣ муҳайё гардидааст. Бо дастуру ҳидоятҳои созанда ва сиёсати маорифпарваронаи муҳтарам Пешвои муаззами миллат бинои нави муассисаи таълимии рақами 103 мавриди истифода қарор гирифт, ки боиси рӯҳбаландии тамоми омӯзгорону хонандагон шуд. Бояд қайд кард, ки соҳаи маориф имрӯз яке аз самтҳои асосӣ ва афзалиятноки сиёсати пешгирифтаи роҳбарияти олии давлату ҳукумат буда, кори басо саривақтӣ мебошад. Тарбия ва таълими дурусти насли нав ва таъмини онҳо бо шароити замонавӣ ва шароити арзандаи таҳсил метавонад дар оянда фарзандони соҳибилму соҳибмаърифат ба воя расанд ва бешак таваҷҷӯҳу ғамхориҳои асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, Пешвои миллат, Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон самараи хубе ба бор оварда, имрӯзҳо садҳо хонандагони муассисаҳои гуногуни таълимии кишвар дар озмуну олимпиадаҳои байналмилаливу ҷаҳонӣ сазовори ҷойҳои намоён гашта истодаанд. Китобхона ва синфхонаҳои муҷаҳҳази фаннӣ аз ҷумлаи шароитҳоест, ки дар муассисаи нав мавҷуд аст. Дохили бинои иловагии таълимӣ мувофиқи талабот бо шиору навиштаҷот, аксу пандҳои шоирону нависандагон ва қаҳрамонҳои миллӣ зебу оро дода шудааст. Барои таъмини ҳарорати мӯътадили дохили синфхонаҳо дар назди муассиса шабакаи алоҳидаи марказонии гармдиҳӣ бунёд ёфтааст. Мо омӯзгорон миннатдории худро ба ҷаноби олии Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон мерасонем, ки барои мо чунин муассисаи таълимии замонавӣ бо тамоми шароити дараҷаи олӣ сохта доданд. Имрӯз хурсандии насли наврасро ҳадду канор надорад. Онҳо ҳисси ватандӯстии дунявӣ ва сулҳпарвариро эҳсос намуданд, саъю кӯшиши худро ба хондан ва омӯхтани илми дониш медиҳанд. Миннатдории худро ба асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, Пешвои муаззами миллат, Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон мерасонам, ки барои мо хонандагон чунин бинои нави таълимӣ бо шароити замонавӣ сохта ба истифода доданд. Мо ҷавонон ба ин ғамхориҳо кӯшиш менамоем, ки бо баҳои хубу аъло муассисаро хатм намуда, барои хизмати халқу ватани хеш камари ҳиммат бандем. Омӯзгорону хонандагон аз ғамхориҳои беназири сарвари маорифпарвари давлат изҳори миннатдорӣ намуда иброз доштанд, ки бо фароҳам гардидани чунин шароити муосир сифат, таълиму тарбия хеле беҳтар хоҳад шуд. Инчунин хонандагон метавонанд аз имкони мусоид барои омӯзиши фанҳои гуногун, аз баркунии илмҳои замонавию омӯзишии забонҳои хориҷӣ ҳамаҷонибаву самаранок истифода баранд. Дар деҳаи Иттифоқи ҷамоати деҳоти Регари шаҳри Турсунзода аз ҷониби Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон, Пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба таври маҷозӣ бинои нави муассисаи таҳсилоти томактабии Гулсум ба истифода дода шуд. Иншоот дар доираи тадбирҳои ободонӣ ба истиқболи ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатӣ ва татбиқи сиёсати маорифпарваронаи Пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо мақсади беҳтар гардонидани сатҳу сифати таълиму тарбияи кӯдакон сохта шудааст. Мо ҳам иқдом гирифтем, ки бо муносибати ҷашнгирии 35-солагии истиқлолияти Ҷумҳурии Тоҷикистон як кӯдакистон дар маҳаллаи байналмилали ҷамоати Регар сохта ба истифода диҳем ва ин корро низ кардем. Акнун фарзандои якчанд деҳа омода дар ин кӯдакистон тарбия мегиранд ва пештар падару модар ин фарзандоро ба маркази шаҳр меоварданд ва акнун як сабукӣ шуд, ки дар ин ҷо омода тарбия мегиранд. Бо иқдоми Пешвои муаззами миллат тамоми шаҳру ноҳияҳои Ҷумҳурии Тоҷикистон чӣ хел ки мебинед гулгул шукуфта истодааст. Мо ҳам низ ба мисли шаҳрвандои Тоҷикистон иқдоми пешгирифтаи Пешвои муаззами миллатро дастгирӣ мекунем ва миннатдории худро ба Пешвои муаззами миллат изҳор менамоем, ки бо дастгирии бевоситаи ин кас, бо сиёсати дурусти Пешвои муаззами миллат аст, ки имрӯз Тоҷикистони азизи мо гулгул шукуфтааст. Дар ин муассиса 180 нафар кӯдак ба таълиму тарбия фаро гирифта мешаванд. Барои тарбияи онҳо 7 нафар мураббиёни соҳибмалака ба кор ҷалб гардидаанд. Оғози корҳои сохтмонӣ дар иншооти мазкур моҳи марти соли 2022 оғоз гардида, имрӯз бо сифати баланд тарбияи насли наврас ба сокинон пешниҳод карда шуд. Дар асоси дастуру супоришҳои асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, Пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон, соҳибкори маҳаллӣ Атохоҷа Лутфулло Баракатло тасмим гирифтанд, ки дар деҳаи ҷамоати Регар, деҳаи Иттифоқ барои 180 нафар кӯдакон кӯдакистони хусусӣ сохта ба истифода диҳанд. Мо пеш аз ҳама омӯзгорон, тарбиятдиҳандагон ва аҳолии ҷамоати Регар, деҳаи Иттифоқ миннатдории хешро сараввал ба асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, Пешвои миллат ҷаноби олӣ муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон мерасонем, ки кӯдакон ояндаи давлату миллат ҳастанд. Муассисаи томактабии Гулсум аз 2 ошёна иборат буда, дорои 7 синфхона, 3 ҳуҷраи корӣ ва майдончаи варзишӣ мебошад. Дар таҳхонаи бино ошхона бо 180 ҷойи нишаст мавҷуд аст. Муассисаи таҳсилоти томактабии Гулсум аз ҷониби соҳибкори маҳаллӣ бо маблағи 4 729 000 сомонӣ сохта шудааст. Масоҳати умумии боғча 884 метри мураббаъ, масоҳати майдони бино 442 метри мураббаъ ва масоҳати майдончаи варзишӣ 250 метри мураббаъро ташкил медиҳад. Дар кӯчаи Охун Бобоев 200 шаҳри Турсунзода бинои нави муассисаи таҳсилоти томактабии Лола аз ҷониби Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон, Пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба таври маҷозӣ мавриди истифода қарор гирифт. Ин муассисаи наву зебои муосир аз ҷониби соҳибкори маҳаллӣ бунёд гардида, дар он шароити хуби таълиму тарбияи дусруякон мавҷуд аст. Ҳамакнун дар ин муассиса 200 нафар кӯдак ба таълиму тарбияи томактабӣ фаро гирифта мешаванд. 8 мураббии кордону ботаҷриба барои тарбияи онҳо ба кор ҷалб гардиданд. Дар кӯдакистони мо барои 200 нафар кӯдакон ҷой тайёр карда шудааст. Айни ҳол 80 нафар кӯдакон фаъолият доранд. Дар ин ҷо машғулиятҳо бо забони русӣ, англисӣ ва тоҷикӣ гузаронида мешавад. Машғулиятҳо бо пуррагӣ бо аёниятҳои беҳтарини замонавӣ муҷаҳҳаз карда шудааст. Миннатдории худро ба асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ ҷаноби олӣ Эмомалӣ Раҳмон муассисаро барои мо тайёр кардан расонданиам. Мавриди зикр аст, ки маориф дар сиёсати иҷтимоии ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон дар авлавият қарор дошта, давоми солҳои соҳибистиқлолӣ шумораи зиёди муассисаҳои нави таълимӣ бунёд ва бо таҷҳизоти зарурӣ муҷаҳҳаз гардонида мешаванд. Дар ин замина ба бунёди муассисаҳои томактабӣ ҳамчун заминагузор ҷиҳати тарбияи насли наврас таваҷҷӯҳ бештар шудааст. Айни ҳол дар кӯдакистони мо 4 гурӯҳ кор ва фаъолият дорад. Ҳамаи гурӯҳҳоямон бо забони русӣ мебошанд, иловагӣ забони англисӣ ва боз теквандон дорем. Мо кӯдаконро аз синни 3 сола қабул мекунем то синни 6 солая. Ҳамаи мураббиён мо кӯшиш дар он дорем, ки таълиму тарбияро дар сатҳи олӣ ба роҳ монем. Пеш аз ҳама ман миннатдории худро ба асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, Пешвои миллат ҷаноби олӣ муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон мерасонам, ки ба мо чунин боғчаро сохта ба истифода доданд. Сохтмони ин муассисаи томактабӣ низ дар ҳамин замина ба маблағи 1 миллион сомонӣ моҳи ноябри соли 2023 оғоз гардида, дар муддати камтар аз 1 сол мавриди баҳрабардорӣ қарор дода шуд. Муассисаи томактабии Лола дар маҷмӯъ аз 6 ҳуҷра иборат мебошад. Дар таҳхонаи бино ошхона бо 200 ҷойи нишаст дар хизмати тарбиятгирандагон қарор дорад. Гуфта шуд, ки дар шаҳри Турсунзода то ба имрӯз шумораи зиёди чунин муассисаҳои томактабӣ фаъолият дошта, ки дар онҳо кӯдакон ба таълиму тарбия фаро гирифта мешуданд. Бо мавриди истифода қарор гирифтани боз як муассисаи хубу замонавӣ, инак вазъи фарогирии кӯдакон дар муассисаҳои томактабӣ беҳтар мешавад. Дар деҳоти ба номи Ҷура Раҳмони шаҳри Турсунзода ҳамчунин рӯзи гузашта бо иштироки Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон, Пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва раиси Маҷлиси Миллии Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон, раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустам Эмомалӣ сардхонаи хоҷагии деҳқонии Ғайрат 2020 ба истифода дода шуд. Иншоот аз тарафи соҳибкор, роҳбари хоҷагии деҳқонии Ғайрат 2020 Урунбой Нурматов бунёд гардидааст. 17 октябр Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон, Пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва раиси Маҷлиси Миллии Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон, раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ дар деҳоти ба номи Ҷура Раҳмони шаҳри Турсунзода сардхонаи хоҷагии деҳқонии Ғайрат 2020-ро мавриди баҳрабардорӣ қарор доданд. Иттилоъ дода шуд, ки иншоот аз тарафи соҳибкор, роҳбари хоҷагии деҳқонии Ғайрат 2020 Урунбой Нурматов дар масоҳати 0,20 гектар бунёд гардидааст. Сардхонаи навсохт дорои таҷҳизоти муосири худидоракунӣ буда, барои нигоҳдории 2000 тонна меваю сабзавот пешбинӣ шудааст. Пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон иқдоми соҳибкори ватаниро барои бунёди чунин иншооти замонавӣ муҳим номида, ба масъулони соҳа супориш доданд, ки бо мақсади таъмини талаботи бозори дохилӣ бо маҳсулоти тару тозаи кишоварзӣ ва пешгирӣ аз талафёбии маҳсулоти зудвайроншаванда шумораи сардхонаҳои муосирро дар шаҳру ноҳияҳои ҷумҳурӣ зиёд намоянд. Бо мавриди истифода қарор гирифтани сардхонаи нав 10 нафар сокини деҳаи Ғайрат ба кор таъмин гардиданд. Дар ҳудуди ҷамоати деҳоти Ҷура Раҳмонов зиёда аз 50 сардхона мавҷуд буда, барои нигоҳдории маҳсулоти кишоварзӣ пешбинӣ шудааст. Муассисаи таълимӣ, бунгоҳи тиббӣ, роҳ. Мана имрӯз ба ташрифи муҳтарам Пешвои миллат як сардхонаи замонавӣ барои оби нӯшокӣ дар худи деҳа сохта истифода дода шуданд. Ҳоло дар сардхонаи тозабунёд ба миқдори зарурӣ ангури аълосифати хоҷагии деҳқонии «Ғайрат 2020» ҷой карда шудааст, ки ҳамарӯза аз ин ҷо харидорӣ мешавад. Ҳоло дар назди 87 хоҷагии деҳқонии шаҳри Турсунзода сардхона бо ғунҷоиши зиёда аз 26 ҳазор тонна маҳсулот амал менамояд, ки дар он 500 нафар кор мекунанд. Мувофиқи маълумот, хоҷагии мазкур 22 гектар замин дар ихтиёр дорад, ки қисми зиёди онро боғу токзор ташкил медиҳад. Ҳамасола саҳмдорони хоҷагӣ бо истифода аз таҷрибаи пешқадам ва риояи қоидаҳои агротехникӣ аз 6 навъи ангур ҳосили беш аз 600 тонна маҳсулот ба даст меоранд. Дар ин хоҷагӣ ҳосилнокӣ аз ҳар як гектар 35-40 тоннаро ташкил медиҳад. Дар ҳамин ҷо президенти кишвар муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ҳамчунин аз гармхонаи доимамалкунандаи хоҷагии мазкур дидан карданд. Масоҳати гармхона 54,1-ро ташкил дода, дар он кӯчати сабзавот тариқи обмонии қатрагӣ парвариш меёбад. Иттилоъ дода шуд, ки хоҷагидорон аз кишти асосӣ ҳосили 30 тонна помидор ва 70 тонна бодиринг гирифтаанд. Ҳоло дар кишти такрорӣ ҳосили бодиринг фаровон асту ҳамарӯза саҳмдорон онро ҷамъоварӣ намуда ба харидорон пешниҳод мекунанд. Роҳбарияти шаҳри Турсунзода ва хоҷагиҳои деҳқонии он бо истифода аз ҳузури раиси Маҷлиси Миллии Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон, раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ таъкид доштанд, ки пойтахти кишварро дар 4 фасли сол ба тамоми маҳсулоти кишоварзӣ таъмин мекунанд. Барои ин тамоми имкону захираҳо мавҷуд аст. Сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дастур доданд, ки миёни шаҳри Душанбе ва шаҳри Турсунзода ва ноҳияҳои водии Ҳисор барои таъмини аҳолии пойтахт бо маҳсулоти хушсифат қарордодҳои лозимӣ баста шавад. Мо ҳамкорӣ мекунем, мо ҷиҳати таъмин намудани бозорҳо барои сокинони пойтахт шартнома дорам. Шартнома худи хоҷагиҳои деҳқонӣ на танҳо шаҳри Турсунзода, вилоятҳо, ноҳияҳо тобеи марказ қати кор мекунем, таъмин мекунем бозорро. Маҳсулоти ҳам маҷлози экологӣ тоза аст, ҳам хушсифат аст. Сокинони шаҳри Турсунзода бо мақсади баланд бардоштани ҳаҷми маҳсулоти кишоварзӣ ва таъмини фаровонҳосилӣ аз имкониятҳои мавҷуда самаранок истифода намуда, баробари беҳсозии сатҳи зиндагӣ ҳамзамон дар корҳои ободонӣ саҳм мегузоранд. Роҳбари хоҷагии деҳқонии «Ғайрат 2020» Урунбой Нурматов якҷо бо фарзандонаш аз ҳисоби фоида дар деҳоти Ҷура Раҳмони шаҳри Турсунзода мактаби замонавӣ, бунгоҳи нави саломатӣ ва 1,5 километр роҳ бунёд карда, ҳамзамон барои сокинони деҳаи Ғайрат об оварданд ва оянда боз нақша доранд, ки коргоҳи нави коркарди меваю сабзавот бо таъсиси 40 ҷойи корӣ бунёд намоянд. Пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо хоҷагидорон ва сокинони заҳматкаши шаҳри Турсунзода суҳбат намуда, онҳоро ба истифодаи боз ҳам самараноки заминҳои корами кишоварзию наздиҳавлигӣ, захираи маводи хӯрока ва вусъат бахшидани корҳои саҳроӣ ҳидоят намуданд. Мо ин гармхонаро соли 2021 бунёд кардем бо мутахассисони маҳаллӣ бо мақсади самаранок истифода бурдани замин, кишти такрорида бодиринг кишт кардем, ҳосили нағз гирифта истодаем, бозорҳои кишварро бо сабзавотҳои тару тоза таъмин намоем. Ҳадафи асосии мо ҳамин аст. Роҳбари давлат пас аз ифтитоҳи сардхона ва боздид аз гармхонаи хоҷагии деҳқонии «Ғайрат 2020», корхонаи истеҳсоли хишт ва қубурҳои пластикӣ ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди «Нигораро» ба таври маҷозӣ ифтитоҳ намуданд. Дар корхона дар як сол ба миқдори 4,6 миллион тонна хишти пухта ва 36 тонна қубурҳои пластикии гуногунқутр истеҳсол шуда, 30 нафар сокини маҳаллӣ бо кор ва маоши хуб таъмин мегарданд. Сипас сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо лоиҳаҳои нави иншооти соҳаи саноат шинос шуданд. Иттилоъ дода шуд, ки давоми 2 соли оянда дар шаҳри Турсунзода ба истиқболи 35-солагии истиқлоли давлатӣ ва бо мақсади амалисозии ҳадафи чоруми миллӣ саноатикунонии босуръат 4 корхонаи нави саноатӣ бо харҷи зиёда аз 275 миллион сомонӣ бунёд карда мешавад. Ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди «Амиго», марҳилаи дуюми ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди «Алюминпроф», ҷамъияти саҳомии пӯшодаи саноати алюмин ва ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди «Алюмини аввалин» аз ҷумлаи корхонаҳои сохташаванда мебошанд, ки бо саҳми соҳибкорони ватанӣ ва ҷалби сармояи хориҷӣ бунёд мегарданд. Қубурҳои теплоизолятсионӣ ва сендвич панелҳоро мо истеҳсолашро ба роҳ мемонем. Баъди он ки корхонаи саноатиро дар назди муҳтарам ҷаноби олии пешвои муаззами миллат муаррифӣ кардам ва Ӯҳдадор шудам, ки боз як сардхонаи замонавии ғунҷоишаш 3000 тонро бо таҷҳизоти имрӯзаи замонавӣ сохта ба истифода диҳем. Ҷаноби олии муҳтарам Пешвои муаззами миллат супориш доданд, ки мо бояд ба сифатҳои профилҳои алюминӣ диққат дода, сифаташро боз ҳам пурқувваттару бақувваттар кунем ва инчунин содиротро бештар ба роҳ монем. Барои сифатҳои маҳсулот, яъне ки тамоми технологияҳои аз Аврупо ва Ҷумҳурии Мардумии Чин ворид карда мешаванд. Баъди ворид ва насби технологияи муосир дар корхонаҳо истеҳсоли маводи маъдании изолятсионӣ, қубурҳои алюминӣ, маҳсулоти пластикӣ, профил ва конструксияҳои бинокорӣ пурра бо истифода аз ашёи хоми ватанӣ, алюминии аввалияи ҷамъияти саҳомии кушодаи ширкати алюминии тоҷик ба роҳ монда хоҳад шуд. Иттилоъ дода шуд, ки ҳоло мувофиқи лоиҳа корҳои сохтмонӣ дар 4 иншооти соҳаи саноат идома дорад. Пас аз пурра ба фаъолият оғоз намудани корхонаҳо наздики 400 нафар бо кор таъмин хоҳад шуд. Дар айни ҳол корҳои сохтмонӣ дар ҳудуди шаҳри Турсунзода рафта истодааст ва боз бо супориши муҳтарам Пешвои миллат ҷаноби олӣ дар назди корхона сархонаи замонавӣ бо ғунҷоиши 3000 тонна сохта ба истифода диҳем. Дар доираи ин мо ҳам корхонаи алюминий профилро ба истифода медиҳем ва сохта истодаем ва ҳам сардхонаи бо ғунҷоиши 3000 тонн сохта ба истифода медиҳем. Тасмим гирифтем, ки дар доираи солҳои рушди саноат истеҳсоли профилҳои алюминиро ба роҳ монем. Баъди анҷоми корҳои сохтмонӣ, васлу насби технология 140 касро бар ҷои кори доимӣ ва музди маоши баланд таъмин мекунем. Шаҳри Турсунзода шаҳри саноатӣ ва аграрӣ ба ҳисоб рафта, айни ҳол дар ҳудуди шаҳри Турсунзода 92 адад корхонаи саноатӣ фаъолият мекунанд. Ҳаҷми истеҳсоли маҳсулоти саноатӣ дар 9 моҳи соли ҷорӣ 1 миллиарду 241 миллион сомониро ташкил медиҳад, ки нисбат ба ҳамин давраи соли гузашта 456 миллион сомонӣ зиёд аст. Яъне ки рушди саноат 160%-ро ташкил медиҳад. Пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон иқдоми соҳибкорони ватаниро дар самти бунёди корхонаҳои нав муҳим арзёбӣ карда, таъкид намуданд, ки дастгирии фаъолияти бахши хусусӣ ҳамеша дар маркази таваҷҷӯҳи ҳукумати кишвар қарор дорад ва онҳо бо истифода аз имтиёзу сабукиҳои пешбинишуда имкон доранд, ки саҳми худро дар рушди соҳаҳои иҷтимоиву иқтисодӣ гузоранд. Корхонаи ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди Нигора дар ҷамоати деҳоти Работ, деҳаи Савлии шаҳри Турсунзода дар масоҳати умумии 9,8 гектар баъд аз навсозӣ ба истифода дода шуд. Аз ин 3,8 гектарро масоҳати зерибино ташкил медиҳад. Корҳои сохтмонӣ дар корхонаи навтаъсиси ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди Нигора моҳи январи соли 2023 оғоз гардида, бо назардошти талаботи замони муосир ба маблағи 11,3 миллион сомонӣ ба истифода дода шуд. Корхона бо хатти муосири истеҳсолӣ, ки аз ширкатҳои маъруф харидориву насб гардидааст, муҷаҳҳаз буда, 50% ашёи хом аз дохил ва боқӣ аз давлатҳои хориҷ дастрас мегардад. Корхонаи нави истеҳсолӣ ба истиқболи ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатии Ҷумҳурии Тоҷикистон дар доираи солҳои рушди саноат 2022-2026 ва саҳмгузорӣ дар татбиқи ҳадафи чоруми миллӣ саноаткунонӣ бо суръати кишвар аз ҷониби соҳибкори ватанӣ бунёд шудааст. Корхонаи ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди Нигора аз ду коргоҳи истеҳсолии масолеҳи сохтмонӣ, аз ҷумла хишти пухта ва қубурҳои пластикӣ иборат мебошад. Дар корхонаи мазкур истеҳсоли хишт аз марҳилаҳои кандани хок, омехта кардан, қолаббурӣ ва пухтани он дар ҳарорати баланд иборат мебошад. Ашёи хом тавассути техникаи зарурӣ аз масофаи на чандон дур дастрас карда мешавад. Корхона дар як сол ба миқдори 4,6 миллион дона хишти пухта истеҳсол менамояд. Барои босифат ва ба талаботи замон истеҳсол намудани масолеҳи сохтмонӣ дастгоҳу таҷҳизоти муосир аз Ҷумҳурии Мардумии Чин ва Украина дастрас карда шудааст, ки онро мутахассисони тоҷик пурра идора менамоянд. Ҳоло дар шаҳри Турсунзода 4 корхонаи истеҳсоли хишти пухта мавҷуд мебошад. Ҳаҷми истеҳсоли ин намуди маҳсулот аз ҷониби корхонаҳое, ки самти фаъолияташон ба истеҳсоли ин намуди маҳсулот мебошад, дар 9 моҳи соли 2024 4 430,5 ҳазор донаро ташкил дод, ки нисбат ба ҳамин давраи соли 2023 1 526,8 ҳазор дона зиёд мебошад. Дар оянда ҷиҳати таъмини пурраи талаботи ширкатҳои сохтмонӣ ва аҳолӣ бо хишти сохтмонӣ мавҷудияти захираи бузурги ашёи хом шароити мусоидро фароҳам меорад. Ва тавре маълум аст, афзоиши ҳаҷми истеҳсолот ҳам аз дастрасӣ ба ашёи хом вобастагӣ зиёд дорад. Бартарии корхонаи нав дар он аст, ки маҷмӯи таҷҳизот дар асоси дастовардҳои муосири техникии соҳа, аз ҷумла бо истифода аз технологияи давлатҳои хориҷ, интихоб ва васлу насб карда шудааст. Мо соҳибкорон аз таваҷҷӯҳ ва дастгирии ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон, махсусан Пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмонро дар самти татбиқи ҳадафи чоруми миллӣ саноаткунонии кишвар пайваста дастгирӣ намуда, коргоҳу корхонаҳои саноатӣ бунёд менамояд. Мавриди баҳрабардорӣ қарор гирифтани корхонаи ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди Нигора имкон фароҳам омад, ки дар баробари таъмини сокинони мамлакат бо масолеҳи сохтмонӣ, инчунин сокинони маҳаллӣ бо ҷойи кор таъмин гардиданд. Корхонаи мазкур бо пешрафтарин технологияи муосир муҷаҳҳаз гардида, кормандони он бо мақсади истифодаи дурусти таҷҳизотҳо бо омӯзиш фаро гирифта шуданд. Иқдоми мазкур имкон медиҳад, ки дар суръати аз кор баровардани таҷҳизот аз ҳисоби кормандон ва омӯзиш фаро гирифташуда таъмир карда мешавад. Дар доираи солҳои рушди саноат солҳои 2022-2026 нақша дорем, ки дар корхона истеҳсоли дигар намуди маҳсулоти сохтмониро ба роҳ монда, ҷойҳои кориро афзоиш диҳем. Дар корхона 4 нақлиёти боркаш мавҷуд буда, дар сурати талаботи сокинон корхона имкон дорад, ки маҳсулотро то ширкатҳои сохтмонӣ интиқол диҳанд. Масъулон дар раванди истеҳсолот ба сифати маҳсулот таваҷҷӯҳи бештар зоҳир менамоянд, зеро ин омил ба фаъолияти мунтазами корхона таъсири мусбат расонида, дастрасии ширкатҳои сохтмонӣ ва аҳолиро ба ин навъи масолеҳ осон мегардонад. Дар коргоҳи дигари корхонаи ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди Нигора истеҳсоли қубурҳои пластикии қутрашон 50, 76 ва 100 миллиметра ба роҳ монда шудааст. Маврид ба таъкид аст, ки ин аввалин корхонаи истеҳсоли қубурҳои пластикӣ дар шаҳри Турсунзода мебошад. Дар корхонаи нав асосан қубурҳои пластикӣ истеҳсол гардида, талабот ба ин навъи маҳсулот дар бозори дохилию хориҷӣ хеле зиёд аст. Ибтидои боз як корхонаи наву замонавӣ дар шаҳри Турсунзода.